Ассалому алейкум дӯстони азиз, созен хубед, саломатиятон хубай. Тамошобинони азиз, агар дар хотир дошта бошед, ман шумода хамиллион барашкои якум сорта бенигинша нишон додум. 160 сомон буд бенигинаш. Ҳозир бошад анам хед дыранга санг задагиян, беҳад фасонак хушрӯ ҳамаи рангош омадагияй. Ино 240 сомон аянда санга. Ана ҳозир то охири навора тамошо кунен. Ма дига ҳамин намуд сангора бо дига сорча нишон метим ва ё 190 сомонай. Хулас то охири навора тамошо кунен, маъқултон мешава. Ина ми намудое ки мебинен оригинал, аз анами рангш сар кунем. Ина биненда ҳамашон сангои хушрӯ задагияй духтарако. Ино тоза якум сортан. Мана ино ҳами сол буромад, порсол набудан ихели сорт. Им сол буромад, марҳамат духтарако. 240 сомона як либосуш санг задагиш. Ҳамаш бесанг дорем, 160 сомон бесангш духтаро. Ба духтарако аҳамиятет и сангое ки мо задагем қолабуш тамоман фарқ мекуна. Ҳамашам хе пурра яй. Ана и савз новинка омад духтаро. ин намудуш набуд, ма дигар хеле нишон дода будам. Ин намудуш набуд, ина бори навда ин намудшам омадай духтарако. Мана қисми қафош, ана сангош. Мана сангош ҳамаш наздикакан. Хамиллион санги тоза. 240 сомон як либосуш. Чӣ хеле гуфтум, кадомиша ки бесанг хоҳем, бесангиш 160 сомон аями тозо. Мана қисми қафошон, мана ино. Аз пеш бовар кунед, ҳам хушрӯи сангош данавор ҳамаи хушрӯги ин наомадестай, вале аз пеш ҳам материал блески фасон дора, ҳам сангошон хушрӯи чӣ қадар. Ина намуда бобинен. Мана чӣ хеле гуфтум, то охири навора тамошо кунен. 190 сомонашам нишон метимам хеле сангора. Қа хушрӯа и рангаш. духтарако, касоне ки ранги сиёҳа наз мебинен, марҳамат сиёҳуш. Ина аҷоиб фасон, қисми дарунашонам хеле хушрӯи бад мебиёя. ҳози ин нав мода шидагия духтаро, ҳама аз ҳами гирифтестай. Ина и рангакша бобинен, и ранги новинка. У видео монда набуд духтаро. И навор монда, ина марҳамат ҳастай. Мана иш ясангая, иш арзонтарай духтарако. Иш чандай? 220. Ин намудаш 220 сомон. Марҳамат. Ана бад анаи сабзи закия. Иам дусангай духтаро. Биненда чӣ хел хушрӯи санги сабз дораву санги хамиллиони ҳаранга дора. Мана бисёр ҳам фасон. бовар кунедам қа бисёр омадагиай рангош. Иравине тез ман нишонтон тим, то ин ки видео дарози бад нашава, шумоям дилгир нашавен духтаро. Ина марҳамат бардови рангша бинен. И рангшам хушрӯчай. Мана и ранги кабуд ҳастай. бисёр ранги хушрӯай. Данавор бовар кунед, ҳам хе хушрӯан ино ки данавор гуфтистам ай пеш. Хулоса навзибо дигар рангша нишон метим. Сиреневиша бинен. И ранг набуд, ина омадай. Бесангшам ҳастай духтарако. Бесанг хоҳен, бесанг. Сангдор хоҳен, сангдор духтаракои хушрӯ. Ина марҳамат хоҳишмандо. Ана и рангам ранги фасонай. ҳози бо ма айдур нишон метим ки шумо рангоша дида тавонен. Ана и сабзи бо дигар хел диден. Иам фасони хушрӯ. Хулас духтарако, ин буд 240 сомонаш. Ина ҳози то охирамаш мода нишон метим. Бине чӣ ранго ҳастай. ҳамаи ҳаминое ки дида истодаен 240 сомон духтаро. Ана баъд ҳози машмода аз ҳамино 100 вайша нишон метим. 190 сомонаша. Мана санг ҳавай сангай. Ана материал дигар хелай. Материал барашкаи хамиллион нестай. Ҳамихе просто барашкаяй. Мана иам барашкаи хушрӯай якум сортай. Мана хамиллион. Ҳамиқай ки хамиллион нест да? Дидед чӣ ранго ҳаст? Хулас иам ҳамаш дусанга духтарако. Бинен чӣ хел хушрӯчаан. Ино 190 сомон. Анам хе қолаби дусангаш. кадомиш маъқул мешаст тамошобинони азиз? Скриншот карда мада партоен.
мо доставка дорем. боқӣ саломат бошед. хайр то наворҳои оянда.